баҳоваддин баҳодурзода раиси шаҳри исфара рӯзи 13 июл ба рӯзноманигорон гуфт ки масъулини мақомот азм доранд ҳарчи зудтар хонаҳои вайроншуда аз муноқишаи марзии моҳи январро бозсозӣ намоянд. дар он ҳодиса чандин ҳавливу хонаҳои сокинони ҷамоати чоркӯҳу сурхи ин шаҳр зарар дида буданд. Финал хонаҳое ки шумо гуфтид дар муноқишаи охирон яъне 27 январи соли 2022 зарар диданд. Аллакай ҷамоати чоркӯ кор оғоз шуд, таъмир идома дорад. рӯизҳои наздик ба пуррагӣ таъмир карда сойгоҳшон супурда мешавад. сокинон мегӯянд намояндагони ҳукумат борҳо омада ваъдаи ҷуброн карданд, вале тақрибан ним сол боз саргардон шуданд. дар ин хонаҳо бештар аз 240 нафар иқомат мекунанд. дар муноқишаи мусаллаҳонаи шаби 27 ба 28 январи имсол ҳамчунин ягона бунгоҳи тиббӣ дар деҳаи сомониёни исфара зери тиру тӯб монда буд. сокинони беш аз 3000 нафараи деҳа барои муолиҷа ба хонаи духтурон ё шифохонаи марказӣ мераванд. ба ҷуз ин чанд ошхона, нонпазхона, мағоза ва иншооти дигари ёрирасон зарари сабук дидаанд. хонаҳое низ ҳастанд ки дар ин танишҳо борҳо ҳадаф қарор гирифтаанд, вале дафъаҳои гузашта зиёнҳо зуд бартараф мегардид ва ин навбат тӯл кашидани таъмири он сокинонро нигарон кардааст. сабаби муноқишаву даъво ва хунрезӣ тақрибан 400 километри марзи таъйинношудаи тоҷикистону қирғизистон аст. ду тараф дар муддати 30 сол натавонистанд дар ин масъала ба мувофиқа бирасанд ва ҳар бор якдигарро ба шурӯъи даргирии гунаҳгор мекунанд. ҷангу даъво асосан барои замин, роҳу об ва манобеъи табиӣ сар мезанад. фарзон муҳаммадӣ, радиои озодӣ, шаҳри исфара.